Як кас мегӯяд, фалонӣ намешуд, ман ҳечи будам. Аммо дар ӯ қиёмат ҳамаи ин нест, Худоро мебинам. Мега: «Эй банда, ҳамуҷода ман будам, ту маро нашинохтӣ. Бисёре чи байни ман тура парда кард. Эй банда, бисёре чи байни ман тура парда кард. Ох, шифоте ман будам, фарзанде ман будам, ризқте ман будам, ҳамаи чира ман дар ту додам, ту нашинохтӣ мара. Аммо ин қиёмат пеши ман омадӣ, ягон тин нест, на абраю, на офтобай, на моҳтоб, ягон тин нест. Ҳамин ҷода ки манам, уҷода ман будам». Ҷаноб пайғамбар омад, ки моро худошинос кунад. Дунё паст меша, дунё баланд меша. Курпачаере ки ай Макка Мадина бурдагиай, ҳамун курпачаро алиш намекунад. 10 сол дунё мегузара, дар Мадина тилло тепа тепа мебиё, пул тепа тепа мебиё, аммо пайғамбар ҳамун курпачаро алиш намекунад.